Салом дӯстон ва боз як барномаи дига барои пулкоркунӣ. Ссилка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Ва тарзи пулкоркунӣ, тарзи аввали пулкоркунӣ бошад саволу ҷавобҳо ҳастад ва мо инҷа саволу ҷавобҳоро медорем ва дар инҷа сайтҳоро нишон метаҳад. Якчандта сайт ҳастад, дар ҳамин сайтҳо мо саволота ҷавоб медиҳем ва пулкор мекунем. Ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад. Пулкоркунӣ вақте мо бозӣ мекунем через ҳамин приложение ва мо пулкор мекунем. Ва дар инҷа бозиҳоро нишон дода сай. Бозиҳоро ай Play Market установка мекунем, бозӣ мекунем ва пулкор мекунем. Ва барои пулкор кардани хел мо дар ведити код авторизатсия менависад. Барои ира фаҳмидан чӣ хел мақсад ҳамин кодро бигирем, где найти код авторизатсия зер мекунем ва дар инҷа мебироям открыть меню настройки, яъне ки ними настройкаи бозиро вақте регистратсия кардем бозида сар шавида ҳамин открыть меню настройкиро зер мекунем ва дар инҷа баъд код пайдо мешавад поёнда ва ҳамин кодро айна нишон додагӣ кодро копировать мекунем ва дар ҳамин бозӣ наведити код авторизатсия ҳаминҷа дар мем ставитш мекунем ва метавонем бозӣ кунем ва пулкор кунем. Ва дар инҷа виплати ҳаста. Виплати инҷа пулотонро метавонед шумо дар кашлокҳо бигиред. Ва ин ҳамин кашлокҳое ки дидесед, дар ҳамин кашлокҳо шумо метавонед пулотонро бигиред. Кашлоки пайрай, мобили телефон, яъне рақамҳои телефонотон ё ки киви кашлок. Ва барои ин мо бояд аввал сохранить кардагӣ бошем кашлокмонро. Кашлокро зер мекунем ва дар инҷа кадом кашлоке ки мо дорем ҳамонро рақамҳои кашлокмонро менависем, плюсро зер мекунем ва кашлокмон сохранить мешавад ва мо метавонем пули коркардагимонро бигирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.